Салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти Навидро мустақиман тақдими шумо мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Давлатова. Дар доираи сесолаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошандагони деҳаҳои Олиҷгон ва Мавлаки шаҳри Норак, ки аз замони таъсисёбии ин маҳалҳо аз норасоии нерӯи барқ танқисӣ мекашиданд, акнун бо барқи хушсифат ва доимӣ таъмин гардиданд. Дар доираи як тарҳи нав кормандони шабакаҳои барқи шаҳри Норак ин тадбири ободониро дар муҳлати кӯтоҳ ва бо сифати баланд анҷом доданд. Гузориши Наврӯз Сафаров аз шаҳри Норак. Деҳаи Олиҷгон яке аз деҳаҳои дурдасти шаҳри Норак мебошад, ки дар наздикии обанбори Норак воқеъ аст. Бино ба сарчашмаҳои таърихӣ, ин деҳа тақрибан ҳанӯз аз асрҳои 19 ва 20 пеш аз милод арзи вуҷуд кардааст. Шуғли асосии бошандагон аз чорводорӣ буда, ҳамчунин мардумони касбу кори гуногун низ дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд. Аҷибаш ин аст, ки дар ин ҷо урфу одатҳои қадимаи мардуми тоҷик ҳанӯз боқист: хонаҳои лоину зиндагии хоксорона. Мардуми ин деҳа ва ҳамсоя қишлоқи он, деҳаи Мавлак, ки дар ҳар ду деҳа бештар аз 20 хоҷагӣ зиндагӣ мекунанд, солҳост аз норасоии барқ танқисӣ мекашиданд, ҳанӯз аз давраҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ акнун бошандагони деҳаи Олиҷгон ва Мавлак бо барқи доимӣ таъмин гардиданд. Ин ҳам дар доираи сесолаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Пеш айба чор пуст бобоконон ҳамта гузашт ва барқ таъмин набуди, хел фақат як чироғ бобигӣ буд, диги чӣ набуд. Ҳамин чироғо даври ҳамин қадим ҳам чироғо месӯхт, тамом, фонус, чироғ, тамом. Бо як чанд сол пеш аз тарафи ҳукумати Норак чӣ додан монад? Солнечный батарея автоак. Хайр, рӯзое ки 2-3 рӯз абр мешавад, ишам намешавад, заряд наметия, ки аммо як лампочка дарби рӯшноӣ бития. Раҳмат ба ҷаноби олӣ, ки имрӯз моро ба барқ таъмин карданд. Ҳозир фарзандомон ҳами оилаво соҳиби бигем рӯшноӣ шидем. Новобаста аз релефи ногувор ва мушкил будани нуқтаи интиқоли барқ, кормандони шабакаҳои барқи шаҳри Норак талош намуданд, ки сокинони ин деҳаҳои дурдасти мамлакатро бо барқи доимӣ таъмин намоянд. Агар ташаббус аз ҷониби барқчиёни шаҳри Норак буд, аммо қувваи асосиро ҳашари дастаҷамъонаи мардуми ин минтақаҳо ташкил медод. Деҳаи Олиҷгон аз солҳои бунёдаш умуман ба барқ таъмин набуд. Дар доираи супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ташаббуси шабакаҳои барқии шаҳри Норак мо тасмим гирифтем, ки дар шароити релфи бениҳоят мураккаб ба деҳаи Олиҷгон аз деҳаи Ҷуруҷ хатти интиқоли барқи 6 киловолта бурда расонем. Бо ёрии муҳандисони техникӣ, коргарони пуртаҷриба мо дар шароити релфи бениҳоят мураккаб дар масофаи 4,2 километр хатти интиқоли барқро бо қувваи худӣ дар ҳамин шароит ба деҳаи Олиҷгон барқро оварда таъмин намудем. Бино ба иттилоъ, эълони сесолаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ имкон дод, ки деҳаҳои дурдаст ва навтаъсиси шаҳри Норак бо барқ таъмин гарданду шароити муносиби зиндагӣ барои мардумони кӯҳистон фароҳам шавад. Тибқи нақша дар назар дошта шудааст, ки марҳила ба марҳила симчӯбу пояҳои чӯбини деҳаҳои дурдаст бо пояҳои бетонӣ иваз ва деҳаҳои нав бо барқи доимӣ ва хушсифат таъмин шавад. Ба хотири ҳифзи сиҳатии омма ва фароҳам овардани шароити арзандаи корӣ барои табибон, таъмиру аз навсозии иншооти гуногуни соҳа имрӯзҳо дар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ барномаҳои давлатӣ бо ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ амалӣ гашта истодааст. Лоиҳаи беҳтаркунии хизматрасонии тиббӣ бо маблағгузории Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Умумиҷаҳонӣ яке аз он барномаҳое мебошад, ки давоми чанд соли охир дар 5 ноҳияи таҷрибавии вилояти Хатлон ба бунёду аз навсозии бунгоҳҳои тиббию марказҳои саломатӣ машғул гашта, бо ин васила дар беҳтар кардани сатҳи хизматрасонии тиббӣ саҳм мегузоранд. Тафсилот дар ин бора. Бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи сарвари давлат ва дастгирии лоиҳаи беҳтаркунии хизматрасонии тиббӣ бо маблағгузории Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Умумиҷаҳонӣ имрӯз бинои марказии таълимию клиникии тибби оилавии вилояти Хатлон ба куллӣ тағйир ёфтааст. Зеро ба гуфтаи масъулин, аз бинои пештара танҳо пойдевораш боқӣ мондаасту халос. Барои дар сатҳи баланд анҷом додани корҳои сохтмонии бинои мазкур бошад, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Қурбониён як, ки таъмиру аз навсозиро ба ӯҳда дорад, аз ҳама шароити лозима фароҳам истифода бурда, бинои мазкурро бо тарҳи наву замонавӣ ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза таъмир намуда истодааст. Таъмири сохтмон дар иншооти ҷорӣ аз моҳи августи соли 2018 сар шуда, дар моҳи майи соли 2019 аз рӯи нақша бояд ба анҷом расад. Айни ҳол корҳои таъмири сохтмонӣ дар намуди биноии берунаи иншоот корҳо рафта истодааст. Таъмири сохтмонӣ дар даруни бино аллакай ба 70% иҷро шудааст. Бояд гуфт, ки имрӯзҳо мутахассисони ватанӣ қисми зиёди корҳои сохтмониро дар маркази таълимии клиникии тибби оилавии вилояти Хатлон бо сатҳу сифати баланд ба сомон расонидаанд. Ҳамакнун бино бо шабакаи ягонаи гармидиҳӣ, оби нӯшокӣ, ҳамому ҳоҷатхона, утоқҳои наву барҳаво ва шарту шароитҳои муосир фароҳам оварда шудааст. Барои пешравии кори соҳаи тандурустии вилоят албатта ин як навоварӣ аст, навигарӣ ҳаст, ки мо тавонистем, ки ҳамин худи марказро, ки гуфта истодам, ки то ба имрӯз як вайрона буд, об сеюм ошона то якум ошона дар сатҳи бино ворид мешуд ва ба хӯрдашавию вайроншавӣ буд. Қубурҳои обгузар фаъолият намекарданд. Қубурҳои обгузарро мо таъмир кардем ва ин зин ман ин хатҳои сӯхторхомӯшкунӣ, ки барои эҳтиёт монда шуда буд, кор ва фаъолият намекард. Имрӯз хушбахтона ҳамаи ҳамин ҳам барои ба ҳамин дохил шуд, барои ҳамину барои пешравии кори мо осон шуд. Мавриди тазаккур аст, ки анҷом додани чунин корҳои ободонию созандагӣ дар бинои мазкур боиси беҳ гардидани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва кормандони соҳаи тандурустию хушҳолии беҳаду канори онҳо хоҳад гашт, чунки ин бино солиёни зиёд таъмирталаб буду кормандон аз фароҳам набудани шароити хуби корӣ азият мекашиданд. Аммо имрӯз қисми дохилии бино пурра аз таъмир бароварда шудаасту мушкили чандинсолаи кормандони маркази таълимии клиникии тибби оилавии вилояти Хатлон ҳал. Дар баробари дигар идораву муассисаҳои самти фаъолияташон гуногун, соҳаи тандурустии кишвар низ сол аз сол рушду тараққӣ ёфта, аз ин ҳисоб ба аҳолӣ хизматрасонии тиббию санитарӣ дастрасу босифат мегардад. Бо мақсади вусъат бахшидан ва бо дар назардошти зарурати инкишофи инфрасохтори деҳот, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ солҳои 2019-2021-ро солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд. Аз ин хотир имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори мамлакат корҳои ободонию созандагӣ ҷараён дорад. Дар деҳаи дурдасти Нилӯи ҷамоати деҳоти Хонақои кӯҳии шаҳри Ҳисор бо иштироки васеи сокинон ҳашари дастаҷамъона гузаронда шуд. Ҳамкори мо Хуршед Ҳалимов дар ҳамин бора иттилои бештар дорад. Ҳашарҳои дастаҷамъона ва корҳои ободониву созандагие, ки дар деҳаи кӯҳистони Нилӯи ҷамоати деҳоти Хонақои кӯҳии шаҳри Ҳисор ташкил карда шуд, хеле муташаккилона гузашт. Сокинон субҳи барвақт баромада бо якҷоягӣ гирду атрофро аз партов тоза намуда, роҳҳои байни деҳаро бетонпӯш мекунанд. Сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад, ки пайваста дар талоши онанд, ки диёри худро ободу зебо гардонанд. Аллакай мо аз ҳисоби ҷамъият, аз ҳисоби халқ, ман чӣ хел ки мебинед, зиёда аз 400 зиёдтар нафар аҳолӣ барои обод кардани гирди маҳалли қабристон ва роҳҳои боло назди балниса ва роҳҳои мо сохта истода барои ободии ин деҳа ҳиссаи амалӣ гузашта додем. Асосаш мана нигоҳ кардем. Мо аз қарори президент бисёр хушнуд ва сарфароз ҳастем, ки ин хел қарорҳои барои ободии рушди деҳоти мо ва на ин ки дар ҳама ҷо бениҳоят беҳтарин рафтодааст. Роҳҳо обод, деҳаҳо обод, мана гирди балниса обод. Мо чандта пулҳои осо сохтем. Пештар як 200 метр, 600 метр роҳ мо аллакай ва асфалтпӯш кардем. Ман имрӯз давом дорад, зиёда аз 50 метр роҳ аз ҳисоби ҳамин ҷамъият мо пӯшонсодем. Қайд кардан ба маврид аст, ки пештар дар ин деҳа бунгоҳи саломатӣ, кошонаи ҳусн, сартарошхона ва мағозаҳои хӯрокворӣ вуҷуд надошт. Мардуми маҳал барои хизматрасонӣ то ба шаҳр мерафтанд. Анакнун бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ дар ин ҷо як бунгоҳи тиббӣ ва дигар дуконҳои хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шудааст, ки сокинон аз он истифода мебаранд. Аз иқдомҳое ки ҷаноби олӣ мо президенти ҷумҳурӣ, пешвои миллатамон иқдом гирифтанд, мо ҳама вақт шодем, рӯйбаланд мешем. Созандагиҳое ки президенти мо карданд барои халқу миллати мо, ин як дастурҳое ба мо медиҳад, ки боз мо созанда бошем. Аз он ҷумла халқи деҳи мо, халқи номдори деҳи Нилӯ иқдомҳои нек аз гуфтаҳои президент гирифта, раҳ ободикунӣ, хонаҳо, сохтани амбулаторияҳоро иқдом доранд. Аз он ҷумла ман имрӯз дар деҳи мо зиёда аз 200 нафар ҳашари умумихалқӣ доранд, ки роҳҳоро бетонпӯш кунанд. Барои ҳамин мо созандагони имрӯза пайрави ҷаноб шуда мехоҳем деҳи худ, ватани худ, Тоҷикистони худро ободу зебо гардонем. Хулас, баҳри ободиву созандагии маҳалли зист сокинони ин ҷо тасмим гирифтанд, ки ҳар рӯзҳои истироҳат ҳашарҳо ташкил карда баҳри сарсабзии диёрашон ҳиссагузор бошанд. Гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид. Таи солҳои охир бо мусоидати ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт низ бунёди боғҳо ба таври матлуб ба роҳ монда шудааст. Ҳамин аст, ки хоҷагидорон бобати васеъ кардани майдони боғот талош карда ва ин васила раванди аз худкунии заминҳоро вусъат мебахшанд. Ҷузъиётро матлаби навбатии барнома дар бар гирифтааст. Яке аз соҳаи даромаднокии аҳолӣ дар манотиқи кӯҳистон, хусусан водии Рашт, соҳаи боғдорӣ буда, он ҳамчун манбаи даромаднокии аҳолӣ боиси баланд гардидани сатҳи некаҳолии сокинон гардидааст. Хоҷагии деҳқонии боғпарварии Наимӣ масоҳати беш аз 9 гектарро ташкил дода, дар он ниҳолҳои гуногуни навбунёд парвариш меёбанд. Сарвари хоҷагӣ Маҳаммад Наим Наимов солёни дароз дар парвариши боғот таҷрибаи бой андӯхта, бо аҳлу оилаи худ дастҷамъона баҳри бунёди боғҳои нав заҳмат мекашанд. Бо пори расидани фасли баҳор аҳли хоҷагӣ ба кишти баҳорӣ омодагӣ мебинанд. Албатта, сухани деҳқон аст, ки соле ки накӯст, аз баҳораш пайдост. Баҳори имсола барои деҳқонони мо бисёр баҳори хуб омад ва мо аллакай деҳқонони мо буриши дарахтон, яъне обрезкаро ба анҷом расонда, ҳозир ба додани ғизо сар кардаанд. Ба андешаи мутахассисон, барои барқарор кардани боғоти кӯҳна ва бунёди боғҳои нав аз усулҳои пешқадами муосир истифода намудан зарур аст. Таҷрибаи боғпарварони собиқадор дар ин ҷода нақши муҳим доранд. Албатта, мо имсол як сардхонаи калон сохтем ва кӯшиш мекунем, ки дар оянда ин меваҳои маҳсулоти боғи худмонро дар ин сардхона нигоҳ дошта, ба хориҷи мамлакат содирот намоем. Бунёду барқарор намудани майдони боғот аз ҷониби хоҷагидорон ба ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурӣ созгор буда, рушди соҳа ба таъмини амнияти озуқавории кишвар мусоидат менамояд. Имрӯз дар Донишгоҳи славянии Тоҷикистону Россия ҳаштумин намоишгоҳ ярмаркаи таҳсилот дар Россия Душанбе 2019 оғоз гардид ва дар он намояндагони 48 муассисаи олии таълимии Россия иштирок доранд. Тадбири мазкур то рӯзи 13 апрел идома карда, дар ин ҷо беҳтарин мутахассисони соҳа корҳои фаҳмондадиҳиро миёни довталабон гузаронда истоданд. Гузориши ҳамкоронамон дар ин бора таҳия гардидааст. Маротибаи ҳаштум аст, ки дар Тоҷикистон намоиши ярмаркаи таҳсилот дар Россия баргузор мегардад. Имсол низ ин тадбир дар сатҳи баланди ташкилӣ оғоз шуд ва беҳтарин ихтисосҳои замонавии хоҷагии халқ аз ҷониби донишгоҳҳои олии Россия пешкаши хоҳишмандони тоҷик гардонида шуд. Яъне ин намоиши ярмарка имконияти хубест барои идомаи таҳсил дар хориҷ ва соҳибкасб гардидани донишҷӯён, зеро дар ин ҷо он ихтисосҳое пешниҳод гардиданд, ки дар донишгоҳҳои олии Тоҷикистон омӯзонида намешаванд. Аз солҳои пешин дар натиҷаи таҳлилҳо мо ба хулосае омадем, ки яъне шумораи хатмкунандагоне, ки мехоҳанд дар хориҷи кишвар таҳсил намоянд, зиёд шуда истодааст ва инчунин натиҷа ҳамин аст, ки он ихтисосҳое, ки дар ҳақиқат барои пешрафти, яъне ки рушди иқтисодиёти миллии мо зарур аст, мо ин донишгоҳҳоро даъват кардагӣ ҳастем ва ин ихтисосҳое ҳаст, ки ин ихтисосҳо дар донишгоҳҳои дохилии Тоҷикистон мавҷуд нестанд ва мо мехоҳем, ки ба воситаи ин донишгоҳҳо шаҳрвандони мо рафта дар Федератсияи Русия таҳсил намоянд. Як имконияти васеъ аст, ки шаҳрвандони мо, яъне бо харҷҳои хароҷотҳои зиёд ба Федератсияи Русия барои масалан супоридани имтиҳон ва дохилшавӣ дар донишгоҳҳои Россия сафар намекунанд ва дар ин ҷо метавонанд, ки имтиҳонҳои қабулро супоранд ва ин ҳам бошад, яъне ба буҷаи молиявии оилавии ҳар як шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки сарфа аст. Маврид ба зикр аст, ки намоишгоҳи ярмаркаи таҳсилот дар Россия Душанбе 2019 дар якҷоягӣ бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маркази илмӣ ва фарҳангии Россия дар Душанбе баргузор гардида, дар он намояндагони 48 муассисаи таҳсилоти олии Федератсияи Россия иштирок карданд. Представляем на выставке, очередной выставке в городе Душанбе, Орловский университет наш. Мы очень рады всегда приезжать на загостеприимную таджикскую землю. Сотрудничаем уже более 5 лет. Ну, наше сотрудничество касается не только выставки. Здесь мы познакомились с нашими коллегами, активно работаем с аграрным университетом в городе Душанбе, занимаемся обменом информацией, наукой, вместе занимаемся оппонированием диссертаций, что очень важно. Поэтому у нас такое очень всестороннее сотрудничество, которое дает большие положительные результаты как для нашего вуза, так и для Таджикистана и таджикского вуза аграрного. Я бы хотел сказать, что на сегодняшний день у нас учатся более 50 человек, студентов из Таджикистана. Некоторые из них уже поступили в магистратуру, заканчивают вуз. Это ребята хорошие, хорошо учатся. Вот в этом году, наверное, они будут также на практику поедут, в том числе и зарубежные практики у нас есть в Германии и в других странах. Это сотрудничество плодотворное, мы всегда рады здесь поучаствовать в выставке, пригласить ваших ребят учиться к нам. Это хорошие контакты, хорошая работа, которая всегда полезна. Бояд тазаккур дод, ки раванди имтиҳонҳо дар намоишгоҳи ярмаркаи таҳсилот дар Россия 2019 ба таври ҳам шифоӣ ва ҳам хаттӣ баргузор мегардад. Тадбири мазкур то 13 апрел идома мекунад.